салом дӯстони азиз, имрӯз мо якчанд нафарро ба студия даъват кардем, аммо онҳо намедонанд ки суҳбат атрофи чӣ мешавад. салом. медонед, шумо як нафари хушбахт ҳастед. аз чеҳраатон маълум аст зиндагиатон хубу гуворост, табатон болида. пас худо кунад ки ҳамин гуна хушбахт бимонед. рафту шумо назди табибе равед, духтур ба шумо гӯяд ки шумо як нафари солим ҳастед, ки дар бадан ягон нуқс надоред. ба ҷуз тақдиратон як 50 солаи дигар худо хоҳад умр бибинед, яъне 50 соли дигар. хостем бифаҳмем ки ана ҳамин 50 соли умрро чӣ гуна мегузаронед, чӣ орзуҳо доред ва чӣ гуна? ман зани хушбахт ҳастам, модари 3 фарзанд ҳастам, 2 писар ва 1 духтар, яъне оилаи солим дорам. ва ин оилаи солим дар ин табибе ки барои ман гуфт ки шумо солим ҳастед, муҳаббат, имон, якдигарфаҳмӣ, садоқат дар ана ҳамин 50 соли ҳаёт мехоҳам ки дар зиндагии ман таҷассум кунам. орзуам хеле зиёд аст. ман ҳозир ҳамин орзуама гуфтан наметавонам, не ки хеле зиёд аст орзуам. аввал оли ман зандор нестам, мехоҳам занд гирам, фарзанддор шавам, фарзандам калон шаванд, донишгоҳ дохилшон кунам, хона соҳиби диплом шавам. хай то 45 солагира кор мекунем, 5 соли дигаша дар хона дам мегирем. дар касби худ пеш аз ҳама муваффақ бошам ва ба халқу ватанам хизмат намоям, яъне як саҳми худро гузошта бошам. ҳоло ман ҷавон ҳастам. ин чӣ хушбахтӣ, чӣ ширинии ҳаёт ки аз онҳо дар пеш аст. ман бисёр орзу ҳаваси калон дорам. ростӣ ман ҳоло ҷавонам. ҳоло ки ман ҷавонам. беҳтарин модар бошам. чизе ки ба ман дода натавонистанд, ман мехоҳам амон 50 соли умре ки табиб барои ман дод, ҳар як сонияу дақиқаи амон ҳаёта дар бари ваё бошам, барои ваё бубахшам. ва рафту табиб, духтур ба шумо гӯяд ки шумо гирифтори бемории ВИЧ сфид ҳастед. чӣ кор мекунед? бемории спид то ҷое медонам ки табобат нашаванда аст. баробари фаҳмидани номи спид вуҷуди инсонро як тарс, ваҳме фаро мегирад, ҳатто тасаввур карда наметавонӣ. абрҳои сиёҳ осмонро фаро гирифт ва он ҳама орзуҳои ширине ки мекардам дигар маънии худро гум кардам. намехоҳам гуфтан. мумкин аст ман равам? дилам ҳаёт мемонад тамом баъди шунидани ин гапҳо. яки ман барои худира намехоҳам, барое ки ман мехоҳам ки ман барои фарзандон бошам, ваёра хононам, хонадор кунам, сарбаландии ваёра бинам, баъд ба чӣ дарде гирифтор шавам, ман розиам. орзуҳои чӣ мешава? орзуҳо барбод мешава. ин бемории табобат надора. барои ҳозир барои ин беморӣ барои фақат пешгирӣ дора, тамом. ростӣ аз ин суҳбатҳо бадани манам низ баларза омад. бовар кунед. тамошобини азиз, дар дил чӣ қадар орзуҳо доред? нагузоред ки орзуҳоятон барбод биравад. ҳаёт дубора нест. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед.